афсонаи рӯбоҳи маккор ва гурги нодон. буд набуд як рӯбоҳ буд. Аз ҷумлаи рӯбоҳҳои ҳушёру маккор, аз кор безору ба хӯрдан тайёр. ҳаминаш аҷиб буд, ки ҳар чӣ мехост мешуд, ҳар чӣ мекофт меёфт. рӯзе боғе дарёфт, аҷаб нозанин, сабзу хуррам, себзору токзор, ангурҳояш рангобаранг. худо дод, гуфт рӯбоҳ ва нисфишабӣ раҳиста омаду аз обурии таги девор гузашта худо ба ҷое ки ток гирифт. қанд бар ин ширин буд ангури субсурхи соҳибӣ, аз он ширинтар ангури ҳусайнию дороӣ. хӯрд хӯрд, аз серӣ маст шуд. ишкамаш сер шуд, ғамам дур шуд, гӯён рӯи сабзаи фораму мулоим ғел зад. Ин сӯ ғел зад, он сӯ ғел зад, он чӣ хӯрда буд ҳазф шуд, боз хӯрду дароз кишид. саҳри чашми рӯз кушода нашуда ва вақти барвақт баромада рафт. чанд шаб кайфу сафо дошт рӯбоҳ дар он боғи пур аз меваҳои лазиз. соҳиби боғ ҳар сар ба боғи худ осори торуҷу ғорат, сарҳои ангури нимхум нимхӯрда ба чор тараф партофта, гулу сабзии поймолшудагиро дида хуни дил мехӯрд. билохира ӯ дар қасди ҷазо додани ғоратгар шуд. доме ба даст оварду думбии гӯсфандро илҳоқ карда сари марза гузошт. рӯбоҳ шаб омаду дар сари роҳаш думбаро дид. думбии пӯскандаи сафеди мулоим, равғани хушмаззаи катро дида иштиҳояш карнай шуд. даҳонаш об шуд, ишкамаш танбур навохт. хост аз думба порае барканад, вале худро нигоҳ дошт. фирефтаи нафс машав, ки гирифтори дом хоҳӣ шуд. аммо думба кори худро карда буд. дилаш дигар танҳо думба метавид. агар ангур ба назараш туршу бемазза менамуд. ту аз ҷинси даррандаҳоӣ, эй рӯбоҳ, гуфт ба дилаш. гӯшт бояд бихӯрӣ, на ангур. ба думба чашм духта буду оби даҳонашро фурё мебурд. беист лаб мелесид. чӣ кор кунам, ки даҳонам ба ин равғани карт бирасаду дандонҳоям, ки кайҳо боз гӯшт находидаанд, ин равғани ҷонбахшро бихояду рӯдаҳои хушудаам мулоим шаванд. ба ҳамин хиёл аз боғ берун рафт. пояш рост ӯро ба хонаи гург расонданд. аввал тарсида як қад париду, баъд дилаш якбора равшан шуд. парвардигор оҳи дили маро шунид. гург рӯбоҳро дида хурсанд шуд. марҳамат марҳамат меҳмони азиз, гуфт. кайҳост, ки дар орзуи дилин тӯбдам, магар худо фармудааст, ки бо пои худ ба пеши дарам омадӣ. даро натарс, дандонҳоям алмос барин. чунон боэҳтиёт мехӯрам, ки ягон ҷоят озор намебинад. нияти бад накунед паҳлавон, гуфт рӯбоҳ. ман ба нияти нек ба пеши шумо омадам. бори аввал мебинам, ки махлуқе аз зоти рӯбоҳ бо нияти пок пеши мо гургон омадааст. агар ғаразе дар дил намедоштӣ, ин ҷо намеомадӣ. савганд ба рӯҳи муқаддаси саравлоди зоти рӯбоҳ, ки маро ғаразе дар дил нест, гуфт рӯбоҳ. аҳмақ аст оне, ки ба савганди ту рӯбоҳ бовар кунад, гуфт хитоб карда гург. ҳеҷ гумон накарда будам, ки шумо ба ин андоза бадгумон ҳастед. ба ман бовар накунед, ба чашми худ бовар мекунед. ман омадам шуморо ба боғе таклиф кунам, ки саросар сабзу хуррам аст, файз бор, меваҳое дорад, ки дар ҷаҳон нест, ва дар он ҷо думбае аст бузург сабсафед. даҳони гург аз шунидани номи думба об шуду ҳамаро фаромӯш карда ҳамроҳи рӯбоҳ равон шуд. омад, думбаро диду бо ҳирси тамом ба болояш андохт ва нафаҳмида монд, ки чӣ қадр ду пои пешаш гирифтори дом шуда. худро ба ақиб кашид, ба чапу рост рафт, бефоида. қариб буд, ки пояш канад. эй рӯбоҳ, гуфт гург, ту зираки, илоҷи ҳар корро меёбӣ. бигӯ чӣ кор кунам, ки пояам раво шавад. рӯбоҳ гуфт, ту паҳлавон ҳастӣ, қуввати зиёд дорӣ, зӯр зан халос мешавӣ. гург ба тамоми қуввааш ончунон зӯр зад, ки пояаш шикастанду аз ҳуш рафт. гург ки аз ҳуш рафт, рӯбоҳ пеш омад, сери думба хӯрду ба ҳоли гург ханда баромада рафт.